салом бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахборро мустақиман манзури шумо менамоем. дар ноҳияи Балҷувон нақшаи пешбинигаридаи иншооти бунёдшавандаи ҷашнӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ то имрӯз пурра ва барзиёд амалӣ гарида, иҷроишон 103%-ро ташкил медиҳад. бунёди иншооти иловагӣ ва татбиқшавии дигар ҳадафҳои созанда дар ноҳия бо маром ҷараён дорад. дар ин замина корҳои амалӣ аз навсозӣ ва мунфаршнамоии 9 километр роҳи мошингарди маҳаллӣ дар деҳаи Симчашмаи ҷамоати деҳоти Сафедчашмаи ноҳия оғоз гардид. шаҳри бештар дар гузориши ҳамкорони мо. омодагиҳои сатҳи баланди сокинон дар ноҳияи Балҷувон баҳри истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба рушди инфраструктураи деҳот мусоидат намуд. иқдому ташаббусҳои созанда дар ноҳия бо маром ҷараён дорад. дар радифи таҳкими раванди бунёдкориҳо бо саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ дар деҳаи Симчашмаи ҷамоати деҳоти Сафедчашма навсозиву мунфаршнамоии 9 километр роҳи мошингард нақшагузорӣ шуда, оғози корҳои роҳсозӣ бо ташкили чорабинии оммавии фарҳангӣ маърифатӣ шурӯъ гардид, ки рӯҳияи хурсандӣ бахши мардум фазои идонаро эҳдом месохт. дар ҷараёни ин тадбир намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, масъулону мутахассисони ташкилоти роҳсозӣ ва дигар фаъолону сокинони маҳаллӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. таъкид гардид, ки баҳри истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Балҷувон бунёди 257 иншоот нақшагузорӣ шуда буд, ки токунун бо ифтитоҳи 264 иншоот иҷроиши нақша барзиёд таъмин шуда 103%-ро ташкил медиҳад. инчунин дар назар аст, ки то моҳи сентябри соли равон беш аз 40 иншооти дигар мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. дар идома аз рӯи лоиҳа роҳи таҷдидшаванда бо назардошти таъмини инфраструктураи зарурӣ муаррифӣ гардид. иттилоъ дода шуд, ки ғафсаи мунфаршавии роҳ 6 сантиметр ва паҳнои он 5 метрро ташкил дода дар 3 марҳила бунёд мегардад. мардуми шарафманди деҳаи Симчашма сарҷамона иқдом гирифтан бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчун пайравони пешвои муаззами миллат роҳи байни деҳаҳоро мунфарш гардонем. иборат аз 9 километр мебошад. марҳилаи аввали мо дар 3 километрӣ аст, байни деҳаи Симчашма 1 ва 2. марҳилаи дуввуми мо аз 2,6 километр иборат аст, ки байни деҳаи Симчашма ва Солмолидашро дар бар мегирад. марҳилаи саввуми мо 3,3 километрро дар бар мегирад, ки ин пайваст месозад Симчашма 1-2, деҳаи Солмолидашт ва деҳаи Чармгарон ва инчунин деҳаи Калтачанорро дар бар мегирад, ки пайваст мекунад. бо азму ниятҳои неку созанда дар фазои пойдории дӯстиву муттаҳидӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ бо ҷалби мутахассисони варзида ва сафарбарнамоии техникаҳои пуриқтидори соҳавӣ, корҳои сохтмонӣ дар масири роҳи таҷдидшавандаи маҳаллӣ шурӯъ гардид. оғози қисмати аввали иқдоми амалишаванда бо иҷрои корҳои кандану тахту ҳамворкунӣ ва мустаҳкамнамоии зерқабати роҳ ҷараён ёфт. чунин ташаббуси дастҷамъона дарки эҳсоси баланди ватандӯстии сокинони деҳаи Симчашмаро бозгӯӣ мекунад. мардуми деҳаи Симчашма сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро дастгирӣ намуда, баҳри он иқдом гирифтанд, ки барои ободонии деҳа роҳи деҳаро мунфарш намоянд. ин охирин иқдом нест. иқдом дорем, ки дар оянда мо дигар корҳои ободонии ҳамин деҳаро ба анҷом расонем. дар натиҷаи татбиқшавии ҳадафҳои созанда дар деҳаи Симчашма бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, маркази саломатӣ, клуби фарҳангии деҳотӣ, толори варзишии гӯштингирӣ ва дигар бинову иншооти зарурӣ бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ноҳияи Балҷувон вобаста ба таҷдиду бунёди роҳҳои мошингарди маҳаллӣ дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ 5 километр роҳ мунфарш гардида, боз дар назар аст, ки то моҳи сентябри соли равон ба масофаи зиёда аз 30 километр роҳҳои дигари маҳаллӣ мунфарш ва ба истифода дода мешавад. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи Балҷувон, ахбор. ноҳияи кӯҳистони Мастчоп бо қадамҳои устувор ба сӯи рушду пешрафт ҳаракат карда, бо бунёди иншооти муҳиму замонавӣ симои нав касб менамояд. аз раванди корҳои созандагӣ ва иқдомҳои ободкоронаи сокинони ноҳия ҳамкорамон гузориш медиҳад.
дар фазои сулҳу субот ваҳдати миллӣ ва созандагӣ ноҳияи кӯҳистони мазҷон низ бо қадамҳои устувор роҳи рушди тараққиётро идома медиҳад. неъмати бебаҳои истиқлоли давлатӣ барои мардуми ин минтақа имконият фароҳам овардааст ки бо меҳнати софдилона диёри худро ободу зебо гардонанд. имрӯз дар саросари ноҳия ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонию созандагӣ вусъати тоза гирифта, дар шаҳри меҳрон ва дигар минтақаҳо сохтмону навсозии иншоотҳои иҷтимоӣ, маъмурӣ ва хизматрасонӣ идома доранд. иншооти нав на танҳо тӯҳфаи ҷашнӣ, балки барои солҳои зиёд ба мардум хизмат хоҳад кард. дар шаҳри меҳрон бунёди биноҳои нави маъмурӣ бо шароити муосир барои беҳтар гардидани фаъолияти мақомоти давлатӣ ва сатҳу сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ мусоидат менамояд. ҳамзамон инфрасохтори иҷтимоии ноҳия низ таҳким меёбад. мо кӯшиш менамоем ки то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии азизамон ҳамаи корҳои сохтмониро ба пуррагӣ ба итмом расонида ин биноҳои ба нақша гирифташударо пурра мавриди истифода қарор диҳем. самараи сиёсати созандаи даврони соҳибистиқлолӣ имрӯз дар ҳар як гӯшаи ноҳияи кӯҳистони мазҷо эҳсос мешавад. дар баробари рушди инфрасохтор ва соҳаи фарҳанг низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, бунёди аз навсозии муассисаҳои фарҳангӣ ва баргузории чорабиниҳои гуногун барои таҳкими худшиносии миллӣ мусоидат менамояд. имрӯз дар саросари ноҳияи кӯҳистони мазҷо фазои созандагию бунёдкорӣ ҳукмфармост. ҳар як иншооти нав ва ҳар як иқдоми ободкорона самараи сулҳу субот ва сиёсати созандаи даврони соҳибистиқлолӣ мебошад. мардуми сарбаланди ноҳия бо ҳисси баланди ватандӯстӣ барои истиқболи шоистаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва ободии диёр қадамҳои устувор мегузоранд. асомиддин ғиёссода, ноҳияи кӯҳистони мазҷо, ахбор. дастуру супоришҳо ва таъкидҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба истифодаи заминҳои назди ҳавлигӣ дар ҳар як хонавадаи сокинони ноҳияи Ҷайҳун мавриди амал қарор гирифтааст. аҳли заҳмати ин ноҳия тавонистанд ки қитъаҳои дар ихтиёр доштаашонро оқилона истифода баранд ва аз ҳосили ба даст омада миқдори муайяни маҳсулотро ба таври тару хушк захира намоянд. гузориши хабарнигорони мо. ҳеҷ як заҳмат беподош намемонад, мегӯяд сокини ҷамоати деҳоти қумсангири ноҳияи Ҷайҳун Абдулло Давлатов. ин марди заҳматписанд қитъаи наздиҳавлигии худро ки 20 сотихро дар бар мегирад самаранок истифода намудаву ҳар мавсим ҳосили фаровон рӯёнида ба ин васила вазъи рӯзгорашро беҳтар менамояд. ҳоло дар қедаҳои корами ин хонавода ҳосили помидор, бодиринг ва полезиву дигар навъи маҳсулот мушоҳида мегардад ки ин аз маданияти баланди истифодабарии замин шаҳодат медиҳад. лимон коридагием як 4 сотихша дар даруни лимон ҳандалак коридагием ду ҳосил мегирем то вақте ки пишондана пишонданам вақте пишонда шид мумкин ки помидор бодиринг корем кашор кунем бигирем. хоҷагӣ деҳқонӣ дорем, 6.5 гектар дорем. меҳнат кунӣ агар худованд ҳама чиза метиҳад. ай меҳнат мебарад. ҳама чиз аз замин меҳнат мебарад. не ки тов дора вақташ. бохорина барвақта бикорӣ мегирӣ як ҳосилша диимша бо чеснок мегирем мо. ина мисол чеснока гирифтем ҷош ҷавҳариш мондем. луби мекорем. ҳама чиза мекорем. худо расигир шафтоли мева олича қариб 20 банка аяк вех олича гирифта. фарзандои мо ҳоҷати меҳнатӣ намеран ҳамиҷа нонша ёфта хӯрда шуданд. маърифати дурусти истифодаи оқилонаи замини наздиҳавлигӣ дар ҳар як ҷамоати деҳот ва шаҳраки ноҳияи Ҷайҳун барало ба чашм расида дар қедаҳои корам кишти зироату сабзавоти гуногун ба роҳ монда шудааст. маврид ба зикр аст ки дар натиҷаи меҳнати пурсамар деҳқонону сокинони ноҳия соли равон аз кишти асосӣ ҳосили хуби сабзавот ва дигар анвои маҳсулоти барвақтиро ба даст оварданд. тавре мушоҳида мегардад деҳқонон дар самти парвариши маҳсулоти хушсифати ҷавоб
ҷавобгӯи талаботи бозори ҷаҳонӣ таҷрибаи хуб гирифта роҳу усулҳои нави парваришро пеш гирифтаанд. Сокинони ҷамоати шаҳраки дӯстии ноҳия аз хурдтарин мазраи корам мақсаднок истифода менамоянд. ниёзи бештари сокинон ки маҳсулоти тару тозаи ватанӣ аст, ҳар як истифодабарандаи замин дар назди манзилҳояшон бештар сабзавоткориро ба роҳ монда ҳосили дилхоҳ мерӯёнанд ва маҳсулоти ба даст овардаро барои зимистонгузаронӣ захира мекунанд. мо заминои назди ҳавлигимона самаранок истифода мебарем. баъди ҳосила гирифта банкҳоруна ҳамаашуна пур мекунем, ҳамаи чиз захира мекунем, захираи зимистонона тайёрӣ мебинем. мо тавсия метем ба ҳамаи занону модарои тоҷику тоҷикистон ки ами банкакошуна пур кунанд, захираи зимистоншуна тайёрӣ бубинанд, оянда ба мушкилӣ рӯбарӯ намешаванд. бо ҷонибдорӣ аз таъкиду супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати мақсадноку оқилона ба кор бурдани ҳар қитъаи замини корам, сокинони ноҳияи Ҷайҳун талош менамоянд ки заминҳои дар ихтиёрдоштаро самаранок истифода карда дар татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии кишвар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ҳиссаи муносиб дошта бошанд. Шозода Самандар, Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи Ҷайҳун, Ахбор. ҳаҷми содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз вилояти Суғд ба хориҷи кишвар давра ба давра афзоиш меёбад. тибқи маълумот дар давоми 5 моҳи соли равон аз вилоят наздики 50 000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ содирот карда шудааст. меваи хушки бандубаст ва коркаршуда ки дар ин давра содирот карда шуд аз ҳосили соли гузашта мебошад. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. дар давоми 5 моҳи сипаришудаи соли равон аз вилояти Суғд ба хориҷи мамлакат ба маблағи 866 миллион доллари амрикоӣ молу маҳсулоти саноатию кишоварзӣ содирот карда шудааст ва бо таваҷҷӯҳ ба дастгириҳои ҳамешагии ҳукумати кишвар, мақомоти маҳал ва соҳибкорону дигар доираҳои тиҷоратию иқтисодӣ талош бар он доранд ки ин нишондиҳанда то охири соли равон ба зиёда аз 2 миллиард доллар расонида шавад. маъдан, ангишт, маҳсулоти тайёри дузандагӣ, рангҳои сохтмонӣ, профилҳои гуногуни аз металл омодашуда, дучархаю сечархаҳои гуногун, обҳои рангаи ташнашикан, консерваи меваю сабзавот, меваи хушк ва маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ҳаҷми асосии содиротро ташкил медиҳад. طبق معلومات در این دوره سالی روان از ولایت سوخت به خارج کشور 46552 تن محصولات کشاورزی از جمله 36633 تن میوه خشکی بند و بست شده صادرات گردیده است. صادرات کنسروی میوه و سبزیجات باشد قریب به 900 تن برابر گردید که در قیاس با 5 ماه سال 2025 112 تن زیاد می باشد. حالا باشد با استفاده از امکانات موجوده صاحبکاران وطنی و خارج کشور صادرات میوه و سبزیجات به مانند زردآلو، آلو، گیلاس، آلوچه و پیاز را به راه مانده‌اند. اینک در ولایت سوخت با آغاز جمع‌آوری پیاز بروقتی حجم صادرات محصولات کشاورزی باز هم زیاد می شود. از جمهوری مردم چین خیلی توجه خاص دارند برای براه ماندن همکاری و صادرات محصولات کشاورزی از ولایت و منطقه جمهوری مردم چین، خصوص انگور و سیب و شفتالو ولایت سوق باشد. و امروز از ولایت کارخانه‌های کارکرد خشک میوه که سال به سال شماره آنها زیاد شده ایستاده است، امروز کارخانه برکت اسفره صوبه وطن علیه شرطنامه همکاری با امضا رساندند که به کشور ژاپن به شهر سئول محصولات بسته‌بند شده میوه خشک در سال 2026-27 به راه میمانند. اگر در گذشته محصولات کشاورزی خاصه میوه و سبزیجات در بیشتر موارد بدون کارکرد صادرات کرده میشد، طی سالهای اخیر با فعال گردیدن کارگاه و کارخانه‌های نوی صنعتی اساساً به خارج کشور محصولات تیار انتقال می‌یابد. افشوره، مربا، نوشابه، خمیره پمیدار و ده‌ها نامگوی محصولاتی از میوه و سبزیجات آماده شده به خارج کشور صادرات کرده می شود که از لحاظ اکولوژی تازه بوده در بازار جهانی خریداران بیشتر دارد. جلب سرمایه خارجی به ولایت سوخت نسبت به سالهای پیشتر به نزدیک 40% زیاد گردیده ایستاده است که این همه شهادت می‌دهد از فضای سرمایه‌گذاری خوب در مقیاس جمهوری میباشد. و امروز ما یک جوری با پالات‌های سودا و صنعتی فدراسیون روسیه، جمهوری قزاقستان، قرقیزستان و دیگر دولت‌ها 125 شرطنامه همکاری داریم که در اساس این شرطنامه همکاری برای هر چه زیادتر صادرات نمودنی مال و محصولات منتظم با صاحبکاران کار و فعالیت می‌نماییم و در اساس این شرطنامه امضا شده ما برای اشتراک 543 نفر صاحبکاران ولایت در نمایشگاه‌های
байналмилалӣ мусоидат намудем ки ин ҳам мусоидат мекунад ба рушди содирот ва ҷалби сармоя ва дар натиҷаи ин иштирок соҳибкорини мо тавонистанд ки молу маҳсулоти худро дар давлатҳои хориҷӣ муаррифӣ намоянд ва шартномаҳои нав ба имзо расонда корхонаҳои нави истеҳсолӣ бунёд намоянд. дар доираи ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодии вилоят ки бо зиёда аз 60 кишвар ба роҳ монда шудааст, ҷалби сармоя барои таъсиси коргоҳу корхонаҳои муштарак дар самти коркарди маҳсулоти кишоварзӣ дар мадди аввал қарор дорад. хусусан давоми солҳои охир бо таъсиси чандин коргоҳу корхонаҳои коркарди маҳсулоти кишоварзӣ ва риояи талаботи пешбинишудаи бозори ҷаҳонӣ харитаи содирот васеъ гардид. дар маҷмӯъ аз вилояти суғд ба хориҷи кишвар бештар аз 100 номгӯи молу маҳсулот содирот карда мешавад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти суғд, ахбор. мавсими ҷамъоварии ҳосили зардолу дар шаҳри Исфара оғоз гардид. Сокинон мекӯшанд меваҳоро саривақт ҷамъоварӣ ва ба корхонаҳои коркард ирсол намоянд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. зардолупарварӣ аз шуғлҳои қадими мардуми Исфара ба ҳисоб рафта, аз қадимулайём дар ин ҷо парвариши боғи зардолу ба роҳ монда шудааст ва он манбаи асосии даромади сокинон маҳсуб меёбад. Ба шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон парвариши боғоти зардолу роҳ ба рушду нумӯ ниҳода, айни замон дар ҳудуди шаҳр зиёда аз 9000 гектар боғоти зардолу мавҷуд мебошад. Боғпарварон дар парваришу истеҳсоли меваи зардолу таҷрибаи хуб дошта, иқлими мусоиди минтақа имкон медиҳад ки ҳосили хуб рӯёнида шавад. алҳол деҳқонон зиёда аз 30 навъи ин мева аз ҷумла навъҳои хурмоӣ, мирсанҷалӣ, тоҷибоӣ зард ва сурх, кадухурмоӣ, шишахурмоӣ, талхак, бинигорӣ, қандак, субҳонӣ ва дигар намудҳоро парвариш менамоянд. имсол низ деҳқонон аз ҳосили боғҳо қаноатманданд. аз ҷумла сокини шаҳр Шавқат Исмоилзода ки аз рӯи касб ҳуқуқшинос аст, дар баробари фаъолияти асосии худ дар вақтҳои фориғ аз кор ба кишоварзӣ машғул мешавад. ӯ бо меҳру дилбастагӣ ба замин чанд сол пеш боғи зардолу бунёд намуда, имрӯз самараи заҳмати худро мебинад. айни ҳол дар боғи мо вақти ғуничини ҳосил фаро расидааст. чӣ хеле ки мебинед, мо ҳозир ҳосилро ғундошта истодем барои содирот барои хориҷи кишвар. با آغاز موسم جمع‌آوری زردآلو باز یک دوره مهم مهنت دهقانان آغاز می‌یابد. ثمره این زحمت نه تنها دسترخوان مردم را غنی می‌گرداند، بلکه در رشد اقتصاد محلی و معرفی محصولات خوش‌صفت اسفره در بازارهای خارجی نیز سهمی ارزنده می‌گذارد. همزمان کارخانه‌های کارکرد و صاحبکاران نیز به خرید و صادرات محصولات مشغولند. محصول دسترنج دهقانان، میوه‌های شهدباری وطن برای تامین بازار استعمالی و صادرات استفاده گردیده، درآمد از حساب فروش میوه‌جات برای بلند گردیدن سطح نیکواحوالی مساعدت می‌نماید. صابر ایوبی، صاحبان قربان، شهر اسفره. اخبار. кишоварзони ноҳияи Файзобод бо истифода аз маданияти баланди истифодабари замин ҳосили фаровон ба даст оварда пешниҳоди бозори истеъмолӣ менамоянд. дар ноҳия ҷамъоварӣ картошка, ғала ва мевагиҳо идома дошта, аҳли заҳмат мақсад доранд ки дар майдони 300 гектар кишти такрорӣ гузаронанд. гузориш дар ин хусус. бо истифода аз омилҳои муосиру рушдкарда, кишоварзони ноҳияи Файзобод давоми сол аз як замин то 3 ҳосил бардошт менамоянд. محض با مهنت پرمحصول و استفاده از عامل‌های رشدکرده ساحه، خواجگیداران 4112 خواجگی‌های دهقانی ناحیه هر قطعه زمین کارم را مقصدناک استفاده نموده، همه ساله حاصل فراوان کارتوشکا و پیاز، سبزیجات و پالزی و دیگر نامگوی انواع غذایی را استحصال نموده پیشنهاد بازار استعمالی می‌نمایند. در منطقه‌های پایان که با هوای اقلیم ناحیه که نمناکیش خیلی معتدل است، علاکه در جماعت‌های جنوبی بوستان مهرآباد و جماعت بهار و دوستمراد علی و جوانان کشتی کارتوشکا را چینده ایستاده‌اند. حاصلناکی خیلی بلند به حساب می رود که از 250 تا 300 سنتینر حاصلناکی هر یک گکتار آمده راست می آید و در جای اون کشتی تکراری علاکه میگذرانند که این دهقان دا یک برکتی که این سال با هوای خوب آمده میرساند.
самаранок истифодабарии заминҳои корам ба кишоварзони ноҳияи файзобод имконият фароҳам меорад ки дар як сол аз як замин 2-3 ҳосили зироатҳои гуногун ба даст оранд. барои рӯёнидани 2-3 ҳосил аз як замин дар як сол аҳли заҳмати ноҳияи файзобод аз омилҳои самаровар гардонидани замин хуб истифода намуда ҳосили баланди зироатҳои кишоварзӣ ба даст меоранд. кишоварзони ноҳия маданияти баланди истифодабарии заминро имконияти бештар барои рӯёнидани ҳосили фаровони маҳсулоти гуногун арзёбӣ хоҳанд кард. дар баробари истифодаи ҳар қитъа замини корам соли ҷорӣ тибқи дурдамо аҳли заҳмати ноҳияи файзобод дар майдони 6283 гектар кишти зироатҳои гуногун гузарониданд. дар ҷодаи бардошти ҳосили фаровон кишоварзони ноҳия ҳамакнун қатораҳои боғотро ҳам мақсаднок истифода менамоянд. дар баробари гирифтани ҳосили дилхоҳи мева аз заминҳои дохили боғ аҳли заҳмат тавассути киштаи саривақтӣ ҳосили баланди зироатҳои кишоварзӣ ба даст оварда бо ин васила давоми сол аз як замин то 3 ҳосил ба даст оварда пешниҳоди бозори истеъмолӣ хоҳанд кард. чунин омили пурсамар истифодабарии қатораҳои боғро саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти қалъаи дашт омили муҳиму саривақтӣ барои фаровонҳосилӣ арзёбӣ менамоянд. картошкаю пиёз, сабзӣ, караму каду ва дигар анвои соҳаи кишоварзӣ дар қатораҳои боғи киштаи хоҷагидорон бозгӯи он аст ки хоҷагидорони ноҳияи файзобод бо мақсаднок истифодабарии замин ҳосили баланди соҳаи кишоварзӣ ба даст оварда бо ин васила дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти ниёзи аввал саҳми арзанда мегузоранд. маданияти истифодабарии замин буд ки имрӯз дар деҳаи элокои ҷамоати деҳоти қалъаи дашти ноҳияи файзобод хоҷагии деҳқонии аскаралӣ дар майдони 2 гектар майдони боғот қатораҳоро низ қатораҳои замини бекорхобидаи боғотро низ сабараноку оқилона истифода мебарад. соли панҷум аст ки аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии аскаралӣ дар ноҳияи файзобод бо меҳнати пурмаҳсул ва истифодаи сабараноки қатораҳои боғ ҳосили баланди зироатҳои гуногун ба даст оварда бо ин васила сатҳи рӯзгори худро боз ҳам баланд мебардорад. маҳмадалӣ абдукарим, хайрулло холмуминзода, файзобод, ахбор. бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахбор ба анҷом мерасад. тансияту хонобод бошед.